السلام علیکم تماشابینان عزیز، روزی همگی انشالله بخیر باشد. دخترکو نوار امروز است بازم لباس شکالنی اما تازه تورецکی качество خوشروی بعدش قطعی دخترو نگاه کننده 300 نه 500% با گارانتیش تازه تورецکی دخترو سراغ را میفهمونم دستف کنیز دارن سوداگر نشان میتین نفهمیج گونه یه چند سومونی اینا 200 سومون تازه پختن دیدن دخترکو 200 сомонай ози кароти ки мода шуда ба духтаро ручной работа дорад нигоҳ кунен уже хитон ҳамира бинен як гузанда агар мера кина аниқ 150 сомон 100 сомон тона мегире бо чизошо мехара меган гапчапш бисёрай ё духтаро хебеҳан гуфтум ку турецки то зай духтаро дайҷа вибр калонай ҳамир рияд ҳамаш 200 сомонай амирият ҳамаш 200 сомонай без сразош аднатони холиш 180 сомон аднатони холи 180 сомон картое ки украшени дорад озор дорад 200 сомон юбка чи юбко дорум 160 сомона дорум 180 сомона ҳар нархи 160 сомон сар мешад то 200 сомон я то 200 сомон баъд ин размире боло мебара нишон тем барои маълимаҳо барои студентҳо ё чанди не боло қатори боло и қатор и атласо 220 сомонай барои студентҳо барои маълимаҳо мана ино ҳамаш 180 сомонай бе озорош 180 сомон ани украшен кадаго 200 сомон не ини гина дора бинен чихе хушро ка духтаро ҳама бои новинкай бе курк дур кунем камерая ина духтаро нигоҳ кунен кораи дастиш беҳад бисёра 200 сомони ина духтаро ко диден оснош се намуд меша васимка 3-4 дароз диден духтаро ко бо оснош се намуд мешадай 180 сомон 180 сомон уже 200 сомон инош 200 сомон духтаро lekin turki toza качествошуда гарантия метем духтаро ина украшендор 200 инешам 200 сомон аднатон 180 ина бо украшенишон нигоҳ кун ҳама дасти духтаро диден ман нишон додам як барои наздик суроға бозори корвон даҳум дарвоза магазинои шишагӣ сею магазин мешадам сею магазин духтаро баъд ин болоя нишон медоди нархуша мегуфтем ино ҳамаш ручной дасти кори доран 250 сом инош духтаро размери уже стандарта на 50 52 54 то 54 пушора меша духтарако 250 сомони ҳамаш ручной работа як барои наздик нишон метем духтаро хитон бинен леон пах леонай материал иш атласия духтаро на леонай нигоҳ кунен ё духтаро мақсад нақшон давай накунед аҳамиятине ки качествоаш беҳад хушро ина духтаро ручной работа 250 сомон именно барои маълимаҳои духтаро юбка 160 сомон то 200 сомон духтаро ина ласли шастай бони хели хебеги шастай духтаро ина духтаро ко диден ҳама размерош расветкош беҳад бисёрай духтаро метунед заказ кунед доставка низ доранд духтаро